ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш тж. Дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд ан мошинои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем ва пешкашон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марҳамат сурат маълумот шавад, дар ватсапи экран будан рӯй кунен. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ маркаи мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб аст Opel Sedan светои British Pass срочно бо нархҳои арзон. Toyota Verso ҳастае ки срочно фурӯшӣ ва дутаи дига сечкаҳои фурӯшӣ ҳастанд. дӯстони азиз, ҳастаи ВАЗ 2107 солҳои зур соли 2005 сайсерия зур ҳастанд. дӯстони азиз, ва ҳастаи дутаи дига Opel Vectra A бо нархи арзон срочно. Гурзавои газел ҳастае ки бо нархи арзон ҳастае ва трактори фурӯшӣ ҳастае ки бо нархи арзон ҳастае ва ҳастае Opel хечп бо нархи бениҳоят арзон ҳастае. Nissan Maxima ҳастае ки нархи арзон карди срочно. Opel Caravan ҳастае ки светои British Pass бо нархи арзон ҳастае ва Toyota Camry ҳастае ки бо нархи вайшам арзон, обшин навори хуб ҳастае ва курси имзо бошад 106 сомону 50 дирҳам. мо бошад навор расанд мекунем. марамат рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз территорияи Москва ва Тоҷикистон бор равон кунанд ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, мо тавсия метавонем ба шумо компания Акаи Нозима. Яка борои шуморо аз территорияи Москва гирифта ба самти мақсад Душанбе, Ваҳдат, Дисор, шаҳри Бохта, дӯстони азиз, Калхозобод, ин тарафҳои шаҳри Туд, ин тарафи Кулов, Восей, мақсад шаҳри Нав, ин ҳамаи тарафҳо варда мерасонам ва кадоме ки мисол то 100 кило бор дорад, худашон ман бортона рафта аз амун ҷои зистро амун хонатон мегирам. ва дӯстони азиз, чанд сола уже таҷрибаи корӣ доранд ки сета рақамошон, ҳар се рақамошон кор мекунанд. кадоме ки мисол ки бор мехоҳад равон кардан, ина компания мақсад ки уже опуддор ва ҳар ҳафта ки мақсад ки мегӯяд рейс дорем. тарафҳои Регар, шаҳри Нав, Исор, Душанбе, Файзобод, Рӯдакӣ, Ваҳдат, Бохтар, Калхозобод, Хумсангир, Московский, ҳамин тарафҳо меоранд аз Москва ба Тоҷикистон. агар бо бештар маълумот хоҳед, оиди ҳамин мақсад компания гурӯҳи Перовский, ина рақамошон ҳар сеш кор мекунад, ҳар сеша WhatsApp дорам. маро ба шумо тавсия метавонем. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс ҳастаи бадрон ки сечкаи фурӯшӣ срочно бо қатъи сечка дучиган фурӯшӣ ҳаста. якҷо реклама мекунем. дутага прожектор ҳаста ки прожектор ҳам гарм мекунад, ҳам хонагӣ, барои мисол ягон ресторанҳо, барои хонаҳо мешавад ё ки барои ягон чиз. ва дутага тури барои муҳитгирӣ ҳам хеле чӯ ҳастае ки ҳамаш якҷо реклама мекунем. дӯстони азиз, Mercedes сечка ҳастае соли барои 6 1994 ҳастае ки светои сафед. Сӯишвориш газ, бензин, гази ёрачорам дорад. Объем мотори 8 литра, коробка механикаи, ҳолати мошини бадрон беҳтарин мошин, нав утилизатсия кардагӣ ҳастае. як мошин ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд уже буд мешавад. дӯстони азиз, яъне ки будшидаем. салон тозаакай, мошин светои сафед, 4 дискови рамашка, балнош нав. дӯстони мошин беҳтарин ҳолат мегӯяд. мошинам чун қабул карда будем ки харидиам. мошин созае. нархи мошина мегӯяд 48 000 мегӯем. бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем. мошинани ҳол қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. ва дӯстони азиз, дутаи дига прожектори фурӯшӣ ҳастае ки прожектори донаш мегӯяд 1000 сомӣ ҳастае. ин прожектор мегӯяд ҳам мегӯяд гарм мекунад, мегӯяд ҳам рӯшанӣ мекунад мегӯяд. ва дутаи дига дӯстони азиз, мақсад ки чӣ ҳастае, хоб тури фурӯшӣ ҳастае ки тур барои муҳитгирӣ ё ки барои мақсад ки стадион мешавад. мегӯяд мақсад ки 4x4 ҳастае, калон ҳастае. дутаи дига тур нархшон 600 сомонӣ барои муҳитгирӣ ё ки барои ягон чиз тури ки хеле калон ай Москва мегӯяд овардем. камтарак мегӯяд мушкилӣ доштем, аим сабаб мегӯяд ҳамин чора ҳамаша фурӯш намудиянд. ҳам мошина дӯстони азиз, ҳам нами тур прожектора фурӯшӣ. нархи прожектор 1000 сомон як донаш ва тур 600 сомон. дутаи дига тур ҳастае. ҳай мошинча мегӯяд, мошинчаи зура мегӯяд, мошин Адела, нархш мегӯяд 48 000 сомон ҳастае. боз муомила дорад, қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. ин ҳамин рақамҳои мегафони истифода 24 соат кор мекунад. дар рақамҳошон WhatsApp дорам. оиди мошин, ягон мошин мехоҳед, ягон маълумот мехоҳед, оиди тур ё оиди прожектор, дар ҳамин рақамҳо занг занед. прожекторои нав мақсад ки ай Москва вардагӣ мегӯяд срочно марамат метавонед занг занед. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон Toyota Verso. соли бори 6 2008 сол ҳастае ки сӯишвориш бензини хӯлияи мотори 8 литра, коробкаш механикаи, ҳолати мошини бадрон беҳтаринае. мошин яксола ҳуҷҷат дорад. ҳолати мошини бадрон беҳтарини бад. салон тоза, кондитсионер, электропакет, ходовой тӯбча. балу дӯстони азиз, нав зимни, 4 дискови заводской, краскашам заводской, ягон мақсад ҷои кор надорад. дӯстони азиз, мошин мегӯяд дастрочно фурӯхта мешавад бо нархи 110 000 сомонӣ ки боз муомилаи хубам дорад ва ягон
Toyota Camry дам бошо мега алиш мега болуш мега яъне ки бо маслиҳат мекунем. Алиш ба Camry диккат дӯстони азиз. Мошин 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ, хо у тулам кардагӣ дӯстони азиз, утилизатам дорад дӯстони азиз. Салоншам тоза ка мошин хай обшин комфорти ҳама намуд наворотош кор. Инчунин балон мега нав зимни ва монитораи фасон ҳама ҷош кор мекунад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Файзобод ва фурӯхта мешавад бо нархи 110 000 сомонӣ ки боз муомила савдош дар назди капоти мошина. Рақами мегафон 24 соат кор мекунад. Дар рақамошон WhatsApp ҳам дорад. Агар сумакӣ гирен ҳамин конкретна харидода бо муомила мешавад. Марамат кадом метавонед ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ занг занед. Мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2107 ҳастаи бадрон ки 39 зур. ВАЗ 2107 соли боришаш 2005 сол. Сӯзишвориш бензини холӣ, мотори 1.6 литр, коробка механика. ҳолати мошини бадрон беҳтарин. Мошин мегӯяд 4 та балон мегӯяд навай. Пӯсидагӣ мегӯяд надорад. Мошин як даст каштага дӯстони азиз, ҳолаташ мегӯяд беҳтарини бадай. ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд дӯстони азиз тамом шудагӣ астаи. Салоншам тозака, балонош нав. Нархи мошина мегӯяд 25 000 мегӯем бо муомила мекунем ва алишам мекунем мегӯяд мақсад ки ба ягон Opel Zafira соз боша мегӯяд мақсад ки болоиш мегӯяд сум метем. Алиш ба Opel Zafira ки дӯстони азиз болоиш сум метем ва сумаки нархи мошини 2107 нархаш 25 та бо муомила дорад. Қарор дорад дар Калхозобод дӯстони азиз. Инами рақамои мегафони ҳисобишон рақамо ҳам кор мекунад, ҳам дар рақамошон WhatsApp дорам. Бо як чизга мегӯям ки мошин як даст гаштага дӯстони азиз. Мошин тозаи бада. Ина шахсоне ки мисол ВАЗ 2107 мисол соз мекофтен, мошини як даста ва 2500 тоза марамат на занг занед. Марамат. Дӯстони азиз, шахсоне ки ҳамхали мошинои фурӯшӣ доред, мошинои мақсад майда, калон, ягон боркаш, ё трактор, ягон техника, ё ягон хона, замин, квартира хоҳем ки фурӯш намудан барои ин ки реклама кардам. Марамат рақамои барои реклама кардан аст дар рақамои болобда 885 12 20 20 ҳам WhatsApp, ҳам имо, ҳам Telegram пайваст дорем. Чизе ки барои фурӯш барои реклама кардам марамат дорем ки реклама мекунем. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастаи дӯстон Opel Astra F дар кузефи седан светои бришампан. Соли боришаш 1997 ҳастаи ки сӯзишвориш газ, бензин, мотори 1.6 литр, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд дӯстони азиз мақсад ки то 15 декабр дӯстони азиз хадавош мегӯяд соз, ҳуҷҷат то 15 декабр ҳастаи. خب بالونش میگه تا پیش میگه 90% است، دو تا دیگه عقبش میگه 70% است. بالون میگه سوز اپشیم و بولوش هم سرعت لیک دارد، 4 دیسکایی که شپالوق است و علیشه هم میشود با یگان کمیری که خونده بالوی میگه مسئله میکنیم و سوماکی نرخ ماشین 39000 تومان است. باز معامله دارد تا 15 دکبر حجت دارد. دو بالون پیش 90%، عقب 70% دوستان عزیز. لیک دارد، سویتوی اینم خیلی شپال زور و دیسکایی پاکنه که شپالوق. دوستان از نرخ ماشین میگه 39000 میگه معامله خوب میکنه، میگه کنکرن خریدار باشد. ماشین این حال قرار دارد در ناحیه وخشده. این همین رقمشون هر در رقمشون کار میکنه. دوستان عزیز شخصانی که میخریم مرمت زنگ زنید، یکی با یگون اگر کمری دو باشه میگه، یکی یگون خوندای بالای پول میگه مرمت میگه واریانت را پیشکش کنید، زنگ زنید. خب شخصانی که مثلا در نواری ما اگر ماشین معقولی که نیفته خواهیم که دیگه مارکای باشه که در دیگه نرخو در کامنت نوشته که چه مارکای ماشین با شما لازم است، ما در ویدیو آینده پیشکش میکنیم. لایک کنید دوستان عزیزان، نوار تا آخرش تماشا کنید. میگذریم با پنجم ماشین فروشی. ماشین فروشی نوبتی است دوستان، نیسان ماکسیما است که سالی باریوشش 2004 سال است که سوژی فروش گاز بنزین موتورش 3 لیتر کاروبکا اتومات ماشین میگه در حالت خوب تکنیکی قرار دارد. ماشین میگه دوستان عزیز سود است، بخیر رفته است. پیش بینید اگر روز کار چی رفت داره اینش با گفتم بپرسید. نرخ ماشین میگه 28000 میگیم با ارزان یگان سومه شود. ماشین این حال قرار دارد در شهر دوشنبه. نیسان ماکسیما سویتوی صفحه 2004 سال گاز بنزین موتور 3 هست. رقم‌های سوشون در پایین ویدیو. شخصانی که میخریم مرمت زنگ زنید. آدمایی که ماشین فروشی دارین، خانه دارین، زمین دارین، کوارتیر، یگان تکنیک، اون کمپانی، یگان محصولات ما رکلام میکنیم در یوتیوب، در تیک توک، در تلگرام، در اینستاگرام، در فیسبوک. همینجا رکلام میکنیم. مرمت صورت همون در رقم‌های بالابدا 20 رو که ما رکلام میکنیم. میگذاریم با شش ماشین فروشی. اوپل استرا اف اسای باردرون که در کوزیفی کاروان سویتوی بریز شامپان سال باریوشش 1997 است که سوژی فروش گاز بنزین موتور 1.6 لیتر کاروبکا مکانیکای
мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дӯстон азиз, мошин мегӯяд утилизатсия карда боло бошам ҳолати корӣ мошин транзит инам хеле свету. Рости гап аки мошин чӣ расход дорад, чӣ хел неста, гузош варита неста, ин аша бо тариқи телефон худтон мепурсем. нархи мошина мегӯяд 30,000 мегӯем, бо муомила мегӯяд мекунем ҳисоб ва мошинани ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. 30,000 сомон муомила савдош дар назди капоти мошина. ин ҳамин рақамҳо мегафони ҳисоб ахира 60 муҳаррама шахсоне ки мехарен занг занем. мегзарем ба ҳафтум трактори фурӯшӣ. Трактори фурӯшӣ ҳастае срочная трактори МТЗ-82. ҳолаташ мегӯяд беҳтарина 4 та балон мегӯяд 90 дӯстони азиз. хобрӯл мегӯяд гидравликае. нархаш мегӯяд 79000 сомон ҳастае, боз мегӯяд муомилаи хуб дорад. Трактори МТЗ-82 сол шуда нагуфтам дӯстони азиз. 4 та балон мегӯяд 90, краскашам сӯз. нархи трактори 79000 сомон ҳастае, қарор дорад дар шаҳри Ҳисорда. ина рақамҳои соҳибшон. шахсоне ки мехарин ягон савол дорад, ягон маълумотои иловагӣ маҳрамат занг занед. дӯстони азиз, тамошобинони азиз, лайкҳоро фаромӯш накунед, занем ба хотири меҳнатҳои мо. Чӣ маркаи мошине ки ба шумо дар кор аст, мақсад гурзавоя, трактора, мошинои майда, ягон чиз дига нависем дар видеои оянда мошинои гуфтагии шуморо кӯшиш мекунем ки пешкаш кунем. Я лайка занем, дариқ надорем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, Toyota Camry 2. соли бори 2009 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ, бензин, ҳамчунин мотораш 2 литра, 2.4 литра, коробкаш автомата, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дӯстон азиз, мошин кор дорад, ин ҳамин мақсад ки ҳар ҷо краска мекунед, агар обши кунед бо хуб мешавад. мақсад ки мошин чанд детал ҷои краска дорад, кор дорад. ба навшод ҳуҷҷатшам ягон чиз гуфтагӣ нест, мошин транзита, обши мошин камтар расход мекунад, дубайяй. нархи мошин мегӯяд 68000 сомон аст, як хай чанд сум арзон мекунам, ин аша бухтон аниқ мекунем. мошин дар шаҳри Душанбе дӯстон азиз. нархи мошин 68, мошин краска мегӯяд чанд ҷо кор дорад. ина рақамҳои тисяли соҳибшона фақат одамони конкретна алиш намешавад, то қад суми хӯлия ва бисёри баъд арзон намешавад. марамат кадоме ки мисол мехарен занг занед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, Opel Astra F дар кузифи хечбек. соли бори 2019 ҳастае ки сӯзишвориш газ, бензина, мотори 1.5 литра, коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. соли мошин хай ҳолати миёна дар дӯстон, бо расход чахто мепурсен. нархи мошина мегӯяд 14000 мегӯем, бо муомила камтар мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун, дар яке Қумсангида. 14000 сомон аст, 90 сол, Opel хечбек, ин хеле светуи сир. мошин хай ҳолати миёнаи хайро кор дорад. 14000 ки арзон мешавад, марамат рақамошон занг занед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Гурзавои Газел ҳастае бадон ки срочнаи гурзавои Газел. соли бори 2001 сол ҳастае ки ҳолаташ мегӯяд наха дӯстон азиз, мотораш мегӯяд 420, светои сафед. нархи мошин мегӯяд 33000 сомон ҳастае, боз мегӯяд муомилаи хуб мегӯяд мешавад гурзавои дӯстони азиз ва айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Шаҳристонда. нархи гурзавои Газел 33000 сомон ҳастае, боз муомила дорад. 2001 сол. агар намедонам сайзтаи балонша, ҳуҷҷатша, дигар чиёша бухтон аз рақамоша пурсед. то қад суми хӯлия мегӯяд, алиш палиш намешавад мегӯяд ва агар харидори аниқ боша мегӯяд, омада мошина аз пеш бире махлуқ кард муомила мекунем. ин рақамошо 27 занг занем. одамое ки мошинои фурӯшӣ дорен, хона дорен, замин дорен, квартира дар рақамҳои болобуда 20 ки мо реклама мекунем. одамое ки мошин харидем ё ягон чиз дига дар комментария ҳастед ки аз куҷо чӣ хел марка дар кор ҳастае, нависем дар видеода пешкаштон мекунем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A ҳастае бародарон ки срочна бо нархи арзон. Opel Vectra A. соли бори 2019 ҳастае ки сӯзишвориш газ, бензина, мотори 1.6 литра, коробка механикае мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин соз транзит бо хай расходша, чӣ хел маълумотша бухтон аниқ мегирем. нархи мошина мегӯяд 12000 мегӯем, бо арзон мегӯяд мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин транзит 12000 сомон ҳастае, бо муомила дорад. то қад суми хӯлия фақат одамои конкретна. ина рақамошон ҳастае 218 24 25 рақамҳои соҳибшона марамат занг занем. одамое ки реклама дорад ё реклама мекунед, одамое ки мошин харид нависед пешкаштон мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо.